дина иди фитр доштем, тамоми мусулмонони дунё ид кардан, аммо ма шуморо табрик карда натонистум, барое ки ай сарто бегарам, мо фақат дар даводави ёрдами халқ будем, даводаве ки кӯмаке ки ба мардум очин бигим хеле ниёз дорад, дар даводави ҳамуна будем. Бисёр мардумро ёрдам кардем, як где-то таи 5 оила 6 оиларо ай дастмон омадагиро ёрдам кардем ва хостум шуморо гуфтанд ки мо ҳама каса ҷамъ шудем, як фонди ёрдам кардем, да, благотворительный фонд называется, кардем ҳаваям чӣ кардем. Дина ай сар то бегара да ҳамунҷо будем, бовар кунед саат 10 шаб хона даромадем. ҳар хел моментҳоро дидем ки одамое ҳастанд ки хона дари ваё медурои ҳама хеле хушрӯй, ҳама хеле базебай, яки ваё мегӯянд ки мо ниёз дорем. То есть фикри ман ҳамея ки хеле одамо дар ёрдами мо ниёз надоранд. Буданд одамое ки дар даруни контейнер зиндагӣ мекарданд, дар даруни ҳама безебуш дар даруни трансформатор. ма худма қапида натонистам, дидам ҳам херехтеса гирия кардистам. бовар кунед ки ма мумкин ки зиндагиме шукрона накардаистам, камтар ношукрӣ мекунам, яки ваёро дидам. худо ба шукр ва ҳар як неъмати худованд додагира мо бояд шукрона кунем. барои ҳамиқа ма хурсандам ки мо ҳами фонди хайрияро моҳӣ кардем ва ба мардум ёрдам мекунем. баъд динам чанда сторис кардам, дар инстаграм мондам ва бисёриҳо хоҳиш карданд ки илтимос сиёнка кунед, мо бинем ки мардуми мо дар чӣ ҳолатанд ва насиб шава имрӯз якчанд оилаи дига ҳастанд, насиб шава имрӯз бо рафта кӯмаки худмонро мерасонем ва хоҳиш дорум ки именно аями тоҷикои худмон ки агар шумо донен хешу табор шиносои наздике ки дар ҳолати безеб қарор доранд, дар ҳолате ки ба кӯмаки мо ниёз доранд, хеле не ки вай хонаш қаср борем бошаду ҳозираш дар например магазинош маҳкам бошанд ва шароит надошта бошад, и хеле одамода мо ёрдам карда наметонем. именно одамое ки на самом деле дар зиндагӣ ниёз доранд. баром қа насиб шава имрӯз камтар як сиёнка мекунем. кай бурор чӣ дори тумада, чӣ оварда? одами гишна кушоед. худ када, молодец. и снежок ном дора. уже фаҳмидам. ира уик кӯмак хаҳам атай бор нишон кун. чӣ ба намехӯрӣ? чӣ хеле созӣ сайда? рама чӣ оварди Фарида? манда мумба чизои помаса. о ҳавло. ина бу қабамаза. чуба намехӯри? рӯзадорми? хақама нахӯр, не шир хӯр. бу навай таги гов ҷишда овардаги. нагуфтӣ хона ба доште. чӣ ду? хона дамо худо мондамашин доште. ба чуба нагуфтӣ? я мир мурдагиш негире. ва ҷо омадем. ба чуба кушада наистаги бури ту? могам тадромади. хоб навзнем. Я бор хостум шумо дамтара нишон кунед. ӯ дафъа нишон дода будам, пахшу нишон надодам, фақат сураташо мондам. бисёр кас пурсиданд ки я борам тачка бумон. Я бор чуманам реклама наметкунӣ? куртитрам обязательно реклама мекунам. нудира ҷе бо куртати ҷикита реклама кунам. шака хеле гарданиш хеле махкам мешавад. чеченский куртай остинош хеле. салому алейкум дӯстони азиз, як бори дигар тарафи Сомонӣ омадем, бо ҳамроҳи ҳамкоро омадем. ними ҳамкоро хона ба хона рафтанд, мо гуфтем камтара камиҷара гардем. кӯдакора гуфтум биёрум сарвиноз манайтаре оча коронавирус мо намезана, мега мо намерем. шаҳнозачам гуфт ки оча намерем, мега биё, мега аҷа ягон ҷои природа равем чӣ кунем,
природа равем ҳавая гуфтем ки насиб шава ина ҳама кӯдаку гулят кадестанд хош ки ба зурӣ меовардимшон румоли сафед имрӯз ҳам қарӯзи қим буд не наместим худат бра рӯзи на самом деле қим будам салом алейкум подписчико салом алейкум айнадира сар меянамун дар кадеста хеле буду ҳаво ҳавая ай зарбе ки дар офтоб бисёр гаштем аз бегора нишончи нигоҳ кунем хушрӯ пошли и хушрӯвай кадагиана набери фаҳмидай оз больницаи ожогӯйро чиқастем гуфтистем баъд бихай мамошу чор синам будамадис ёзе мама шофёру бетоқатам лиш би тез ҳай кунем тез равем гипразен авари бисем бошад Won't see beauty without thee. Love's melody that you put in me would lead me to only silence without you.